бахшида ба рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуали ибн Сино ва марказу кафедраҳои он, аз ҷумла кафедраи забони тоҷикӣ бо иштироки сардори шуъбаи тарбияи донишгоҳ, ҳайати профессорону омӯзгорон ва донишҷӯёни ватанию хориҷӣ чорабинии илмию адабӣ ва фарҳангӣ баргузор гардид. Дар чорабинӣ профессори кафедра Қосимзода Олимҷон баромад намуда, оид ба мақоми забони давлатӣ, рушди забони давлатӣ дар даврони соҳиби истиқлолӣ, аҳамияти тарихӣ ва моҳияти имрӯзаи забони тоҷикӣ, тавоноӣ ва нақши забони тоҷикӣ дар равобити адабию фарҳангӣ бо кишварҳои ҳамзабон андешаронӣ намуданд. Дар идомаи чорабинӣ донишҷӯёни ватанию хориҷӣ дар васфи забони тоҷикӣ шеъру таронаҳо қироат карданд. Ифтихор аз ватан ва забон ҳамеша ангезандаи эҳсоси олӣ буда, дар ҳама давру замон аз ҷумлаи мафҳумҳои муқаддастарин арзёбӣ мешавад. Бо кӯшиш ва талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва фарзандони баору номуси халқу миллати тоҷик, пас аз садсолаҳо забони тоҷикӣ бори дигар мақоми давлатӣ гирифт ва дар қатори волотарин дастовардҳои даврони соҳиби истиқлолӣ маҳсуб мешавад. Тавре роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид менамоянд, забон хишти аввалини кохи миллат аст. Таърих гувоҳ аст, ки агар забони миллӣ аз байн равад, миллат ҳам дер ё зуд тафаккури миллии худро аз даст дода, оқибат завол меёбад.